раиси ҷумҳури Тоҷикистон баъди бозгашт аз Амрико дар маъракаи расмии таҷлил аз Наврӯз дар душанбе иштирок кард. Эмомалии Раҳмон шоми 25 март дар як суханронӣ дар Наврӯзгоҳи пойтахт ҷашни имсоларо барои ҳукумат ва сокинони кишвар таърихӣ донист. Ӯ гуфт, дар рӯзи ин ҷашни бостонӣ маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро расман оғоз бахшид. Ин рӯйдод дар ҳақиқат мояи ифтихори кулли мардуми Тоҷикистон аст. Оқои Раҳмон дар идома гуфт, сокинони Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ба ин ки кишвар дар саргаи оби минтақа қарор дорад, бояд фориғбол набошад. Ҳамеша сариштакор бошем ва захираҳои об оқилонаву сарфакорона истифода намоем, таъкид кард ӯ. Ҳар сол Тоҷикистон маъракаи расмии таҷлил аз Наврӯзро 21 март дар пойтахт ё минтақаҳои дигари кишвар баргузор мекард. Аммо имсол ба хотири сафари раиси ҷумҳур ба Амрико ва иштирокаш дар нишасти Созмони Милал то 4 рӯз ба таъхир афтод. мақомот мегӯянд барои тантанаҳои наврӯзи расмӣ дар пойтахт тақрибан ҳазорҳо донишҷӯ, ҳунарманд ва овозхон омодагӣ диданд. худи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт, ки дар ин маърака тақрибан 5000 нафар заҳмат кашиданд. ман кӯшиш кардам, ки аз Нью-Йорк ба ин маҳфили шумо расида оям ва тамоми хастагии ман ин лаҳза берун гашт, афзуд Эмомалии Раҳмон. омодагиҳо ба ҷашни расмии наврӯзи имсол дар пойтахт тақрибан як моҳ идома кард. Қурбонхолов раҳбари ҳунарии баргузории ҷашни наврӯзи пойтахт қаблан ба Радиозодӣ гуфта буд, ки ҳарчанд боду ҳаво дар рӯзҳои гузашта муносиб набуд, устодони рақс ва коргардонҳо тавонистанд барномаро дуруст кунанд. Аммо бархе аз зониҷон дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфта буданд, ки дар рӯзҳои истироҳат ба ҷои ин ки дар назди волидон бошанд, аз субҳ то шом дар ҷашнгоҳ машқ карданд. онҳо инчунин аз шароити начандон мусоиди тамрин шиква карда, вале нахостанд номашон бурда шавад.